салом дӯстон, имрӯз дар ҷони футбол бисёр суханҳо дар бораи эҳтимоли гузарише ки метавонад тавозуни қувваҳоро дар футболи Аврупо тағйир диҳад мавҷуд аст. Реал Мадрид ба нимҳиматгари бо истеъдоди 24-солаи Ньюкасл Сандро Тонали таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. Ин бозингари итолиёвӣ ки ӯро аллакай чандин сол мешавад ки истирои оянда меноманд, метавонад ивазкунандаи шоистаи Тони Крос ки тобистони имсол карьераи худро ба анҷом расонид гардад. Тибқи маълумоти нашршуда аз ҷониби Milan Life, Реал омодааст барои Тонали маблағи калони 50 миллион пешниҳод кунад. Гарчанде ки дар ин мавсим Тонали дар 6 бозӣ бо амалҳои натиҷабахш қайд нашудааст, потенсиал ва маҳоратҳои ӯ шубҳаовар нестанд. Шартномаи ӯ бо Ньюкасл то соли 2028 амал мекунад ва арзиши бозории ӯ тибқи маълумоти Трансфермаркт 38 миллион евро мебошад. Агар хоҳед ки аз ҳама хабарҳои охирин ва овозҳо дар бораи футболи ҷаҳонӣ огаҳ бошед ва онҳоро бо дигар мухлисон муҳокима кунед, ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо шумо хабарҳои тоза ва маълумоти зарурӣ аз ҷони футбол хоҳед ёфт. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. солҳои охир чунин нишонаи дурахшон моро бо футболи пурмаҳсул хеле кам шод мекард. Давраи клуб дар Ливерпул ба охир расид ва лондониҳо ҷайши мураббиёнро бо таъини Энцо Мареска идома доданд. Шояд чеҳраҳои нав чизе аз худ оваранд. Ҳарду аллакай тавонистанд ҷониби мусбати худро нишон диҳанд. Масалан, Слот рекорди клуб гузошт ва эҳтимол онро беҳтар кардан мехоҳад. Мареска бояд зид бошад, аммо вай бар зидди лидери чемпионат чӣ пешниҳод карда метавонад? Тамошои рақобатро бо 1x ҷолиб гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар даври навбатии Ла Лига дастаи Реал Мадрид пирӯзии муҳими бар Селта дар сафар ба даст овард ва бозиро бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расонд. Ин пирӯзӣ на танҳо ба дастаи шоҳона имкон дод ки 24 хол ба даст оранд ва бо Барселона баробар шаванд, балки онҳоро ба такрори рекорди таърихии Ла Лига 43 бозӣ бебохт ки ҳоло ба Каталониё тааллуқ дорад, наздик намуд. Бозӣ бо лаҳзаи дурахшон дар дақиқаи 20 оғоз ёфт, вақте ки Килиан Мбаппе бо зарбаи дур аз беруни ҷаримагоҳ ҳисобро кушод. Ин голи таъсирбахш фавран ба тамоми бозӣ тон дод. Бо вуҷуди ин, Селта намехост бе мубориза таслим шавад. Дар дақиқаи 51-ум Виллио Цветберг ҳисобро баробар кард ва бозӣ бозам шавқуа шуд. Лаҳзаи калидии бозӣ голи Винисиус Жуниор дар дақиқаи 66-ум буд ки бори дигар Реалро пеш бурд ва чунон ки маълум шуд, пирӯзиро барои меҳмонон таъмин намуд. Бо вуҷуди ин, бозӣ бе лаҳзаҳои пуртанишӣ нагузашт. Дар охири нимаи аввали бозӣ миёни Винисиус ва ҳамдастааш Ҷуд Беллингем нофаҳмӣ ба вуҷуд омад. Ба ҷои додани пас ба мавқеи беҳтар, Винисиус зарба ба дарвоза зад ки ин норозигии бозингари англисро ба вуҷуд овард. Бо вуҷуди ин, Карло Анчелоти фавран шиддатро пас намуда қайд кард ки пас аз бозӣ миёни бозингарон ягон ихтилоф боқӣ намонд. Ҳоло тамоми таваҷҷӯҳи мухлисони футбол ба классикои пешсуда равона шудааст ки дар даври оянда дар Сантьяго Бернабеу баргузор мешавад. Бо дар назардошти формаи ҷории ҳар дуи даста ва баробарии онҳо дар ҷадвали мусобиқа, ин бозӣ ваъдаи намоиши воқеии футболро медиҳад. Оё Реал метавонад силсилаи бебохти худро идома диҳад ва ба рекорди Ла Лига наздик шавад? ҷавоби ин саволро мо ба зудӣ хоҳем фаҳмид. Лионел Месси то ҳанӯзам ҷаҳони футболиёнро бо натиҷаҳои барҷастаи худ ҳайрон мекунад. Бори дигар ин устоди аргентинӣ дар бозии дуюм пайҳам хетрик кард. Дар бозии MLS бар зидди New England Revolution, Месси баъди иваз шудан дар дақиқаи 57 ба майдон баромада қариб фавран ҷараёни бозиро тағйир дода 3 гол зад ва ба дастаи худ ғалабаи 6-2 овард. Нишон додани маҳорати аълои ӯ қаблан дар ҳамин ҳафта дар ҳайати тими миллии Аргентина низ аён буд ки дар бозии интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 бар зидди Боливия ки бо ғалабаи 6-0 анҷом ёфт, 3 гол зад. Ин дастовардҳо на танҳо маҳорат, балки устуворӣ ва хоҳиши ғолиб омадани ӯро низ нишон медиҳад. Дар чемпионати мунтазами MLS ки ба анҷом расид, Месси дар 19 бозӣ ширкат варзида 20 гол зада ва 10 партофти голӣ додааст. Саҳми ӯ дар муваффақиятҳои Интер Майами бебаҳост ва ӯ аллакай беҳтарин бомбардири клуб аз рӯи шумораи голҳо шуда, Леонардо Кампанаро паси сар гузоштааст. Аммо на танҳо Месси ба муваффақиятҳои Интер Майами
айми саҳм мегузорад. Луис Суарес низ дар шакли беҳтарин қарор дорад. Дар бозӣ бар зидди New England Revolution ӯ дубл кард ва 2 партофти голӣ дод. Силсилаи натиҷабанди худро то 3 бозӣ пайҳам дароз кард. Дар ин мавсим ӯ дар 27 бозӣ 20 гол ва 9 партофти голӣ кардааст. Ба шарофати кӯшишҳои истироҳӣ чун Месси ва Суарес, Интер Майами ҳуқуқи иштирок дар чемпионати ҷаҳонии клубҳо дар соли 2025 ки дар EMEA баргузор мешавад, ба даст овард. Ин ба таърихи клуб як марҳилаи муҳим хоҳад буд ва мухлисон бо шавқ интизори онанд ки чӣ гуна дастаи онҳо дар арсаи байналмилалӣ худро нишон медиҳад. Президенти FIFA Ҷанни Инфантино тасдиқ кард ки Интер Майами дар бозии кушодашавии мусобиқа ки 15 июл баргузор мешавад ширкат хоҳад кард. Бозии Месси ва Суарес илҳомбахш аст ва нишон медиҳад ки сину сол барои расидан ба қуллаҳои нави футбол монеа нест. Мухлисони футбол дар саросари ҷаҳон бо шавқ интизори дастовардҳои нав аз ин бозингарони афсонавӣ мебошанд. ҷаҳони футбол ҳамеша пур аз гардишҳои ғайричашмдош ва интригаҳо мебошад ва вазъият дар атрофи ояндаи Хосеп Гвардиола дар Манчестер Сити намунаи равшани ин аст. Бо вуҷуди он ки шартномаи амалкунандааш то июни соли 2025 ӯро бо клуб пайваст мекунад, овозҳо дар бораи эҳтимоли рафтани ин мураббии барҷаста коҳиш намеёбанд. Зери роҳбарии Гвардиола Манчестер Сити ба баландии бениҳоят расид. Як қатор трофеяҳо ба даст ора ва стандартҳои нави бозиро дар Премер Лигаи Англия муқаррар кард. Аммо дар футбол ҳеҷ чиз абадӣ нест ва клуб аллакай ба эҳтимоли сценарияи бе Гвардиола омодагӣ мебинад. Яке аз асостарин номзадҳо ба вазифаи мураббии нав Хаби Алонсо мебошад. Ин мутахассиси испанӣ ки ҳоло Байер Ливеркузенро роҳбарӣ мекунад, худро ҳамчун мураббии умедбахш ва тактикии босавод нишон додааст. Дидгоҳи ӯ ба бозӣ ва таҷрибаи ба даст овардашуда дар солҳои бозӣ дар сатҳи олӣ метавонад барои Сити дороии муҳим гардад. Номзади дигар Рубен Аморим, мураббии асосии Спортинги Лиссабон мебошад. Аморим аллакай таваҷҷӯҳи ҷомеаи футболи ҷаҳониро бо муваффақиятҳояш дар Португалия ҷалб кардааст ва гузариши эҳтимолии ӯ ба Манчестер метавонад қадами муҳиме дар карьераи ӯ гардад. ҷолиб он аст ки директори варзишии Спортинг Уго Виана тобистони оянда вазифаи монандро дар Манчестер Сити ба уҳда мегирад ки ин метавонад ба Аморим кӯмак расонад. Аммо новобаста аз он ки вазъият чӣ гуна инкишоф меёбад, ояндаи Манчестер Сити дар дасти роҳбарият ва бозингарони он аст. Клуб бояд интихоби муҳиме кунад ки рушди онро дар солҳои наздик муайян мекунад. Новобаста аз он ки Гвардиола мемонад ё яке аз мураббиёни умедбахш ӯро иваз мекунад, Сити идома хоҳад дод ки яке аз қувваҳои таъсирбахштарин дар футболи ҷаҳонӣ боқӣ монад. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.